бо муҳимтарин хабару гузоришҳои рӯз барномаи иттилоотии пайғом манзури шумост. Ассалому алайкум. қарори раиси шаҳри Панҷакент дар бораи даъват намудани иҷлоси нӯҳуми Маҷлиси вакилони халқи шаҳри Панҷакент даъвати шашум. мутобиқи моддаҳои 12, 19 ва 20 қонуни конститутсионии ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи мақомоти маҳаллии ҳокимияти давлатӣ қарор мекунад. иҷлоси нӯҳуми Маҷлиси вакилони халқи шаҳри Панҷакент даъвати шашум санаи 3 декабри соли 2021 соати 10 дар бинои мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент даъват карда шавад. ба рӯзномаи иҷлоси нӯҳуми Маҷлиси вакилони халқи шаҳри Панҷакент даъвати шашум масъалаҳои зерин пешниҳод карда шаванд. ҳисоботи раиси шаҳри Панҷакент доир ба натиҷаҳои рушди иҷтимоию иқтисодии шаҳри Панҷакент дар 11 моҳи соли 2021. тасдиқи буҷети шаҳри Панҷакент барои соли 2022. дар бораи муқаррар намудани меъёри андозҳои маҳаллӣ, ҳисоботи комиссияи доимии Маҷлиси вакилони халқи шаҳр оид ба масъалаҳои иқтисод, буҷет ва сиёсати сармоягузорӣ. ҳисоботи вакили Маҷлиси вакилони халқи шаҳр аз ҳавзаи интихоботии Некнод рақами 27 Шодиев Ҳомид оид ба ваколати вакилиаш, оид ба даровардани илова ба дастури Маҷлиси вакилони халқи шаҳри Панҷакент. дар бораи баррасии аризаи Бердиев Фурқат Нусратуллоевич пеш аз муҳлат қатъ намудани ваколати вакили Маҷлиси вакилони халқи шаҳри Панҷакент аз ҳавзаи интихоботии соҳибназар рақами 10. дар бораи таъин намудани рӯзи интихоботи Маҷлиси вакилони халқи шаҳр ба ивази вакили хориҷшуда. дар бораи таъсиси комиссияи шаҳрии интихобот оид ба интихоботи Маҷлиси вакилони халқи шаҳр, тасдиқи қарорҳои раиси шаҳр, шӯъбаҳои ташкилӣ ва кор бо кадрҳо, рушди иҷтимоӣ ва робита бо ҷомеаи дастгоҳи раиси шаҳрро зарур аст ки муҳтавои қарори мазкурро ба саҳми вакилон ва тавассути воситаҳои ахбори омма ба сокинони шаҳру деҳоти Панҷакент расонанд. назорати иҷрои қарори мазкур ба зиммаи роҳбари дастгоҳи раиси шаҳри Панҷакент Тоҳирзода гузошта шавад. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода. субҳи 27 декабри соли равон дар маҷлиси ҳафтавори назоратӣ назди раиси шаҳр масъалаҳои муҳим таҳлилу баррасӣ гардида дар назди роҳбарони масъул нақшаю вазифаҳои нав гузошта шуд. субҳи 27 декабри соли 2021 маҷлиси назоратии ҳафтавори назди раиси шаҳри Панҷакент як қатор масъалаҳои мубрамро мавриди таҳлилу баррасӣ қарор дода, ҳамзамон барои ҳафтаи нав ва дар маҷмӯъ соли нави милодии 2012 як қатор вазифаю супоришҳои навбатӣ дар назди роҳбарон гузошта шуд. дар оғози маҷлиси назорати ҳафтавор раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода ба ҳозирин иттилоъ дод ки санаи 21 декабри соли равон асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси Олии ҷумҳурии Тоҷикистон паёми навбатии хешро ироа намуда самтҳои афзалиятноки рушди иқтисодӣ ва иҷтимоӣ кишвари соҳиб истиқлоли моро барои соли 2022 ва дар маҷмӯъ барои 5 солаи дар пеш истода ба муносибати 35-мин солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон мушаххасу муайян намуданд. дар ин замина раиси шаҳр масъулинро вазифадор кард ки бояд мо дар самти омӯзиш мавриди тарғибу ташвиқ ва ҳамзамон иҷрои нишондодҳои паёми пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон тамоми тадбирҳои заруриро амалӣ созем. дар маҷлиси ҳафтавор масъалаҳои тағйироти кадрӣ низ баррасӣ шуд. бо қарори раиси шаҳри Панҷакент Хайринисо Фатҳуллозода ба вазифаи мудири шӯъбаи умумӣ ва Хуршид Азизмуродов ба вазифаи мудири шӯъбаи ташкилӣ ва кор бо кадрҳои дастгоҳи раиси шаҳр таъин гардиданд.
дар маҷлиси ҳафтавор раиси шаҳр абдухолиқ холиқзода ба роҳбарони корхонаyu муассисаҳо, раисони ҷамоатҳои деҳот, маҳаллаҳои шаҳр ва соҳибкорон бори дигар дастур дод ки дар арафаи соли нави милодӣ 2022 барои аёдати беморон ва ниёзмандон ҳаматарафа мусоидат намояданд. ӯ ба гурӯҳи соҳибкороне ки барои маъюбон дар тарабхонаи меҳру муҳаббат як нишасти идона таҳия карда буданд арзи сипос кард. дар маҷлиси ҳафтавор масъалаҳои марбути сари вақт иҷро намудани нақшаи андоз, обуна ва ҳамзамон ба ваксина бештар фаро гирифтани шаҳрвандон масъулин вазифаҳои мушаххас гирифтанд. раиси шаҳр ба роҳбарони воситаҳои ахбори омма дастур дод ки ҷиҳати ин масъалаҳо махсусан ба ваксинагирӣ ҷалб намудани шаҳрвандон дар ҳамкорӣ бо муассисаҳои тандурустӣ корҳои тарғиботиро вусъат бахшанд. дар маҷлиси ҳафтавори назоратӣ раиси шаҳр барои омодасозии мавзеъҳои дашти хозӣ ҷиҳати бунёди боғу тогзорҳои нав масъулинро вазифадор намуд ва изҳор дошт ки воқеан ин боғу тогзорҳо барои рушди иқтисодиву иҷтимоии шаҳри Панҷакент ҳаматарафа мусоидат хоҳад кард. дар маҷлиси ҳафтавор ба масъулин супориш дода шуд ки барои омодагӣ ба баргузории иҷлосаи навбатии маҷлиси вакилони халқи шаҳри Панҷакент ки санаи 3 декабр доир мегардад чораҳои заруриро амалӣ созанд. дар маҷлиси ҳафтавор масъулин дастур гирифтанд ки дар муддати хеле кӯтоҳ бояд барои ёдгориҳои таърихиву фарҳангии қаламрави шаҳру деҳоти Панҷакент сертификатҳо омода карда шавад. ҳамзамон дар маҷлиси ҳафтавор раиси шаҳр абдухолиқ холиқзода изҳор намуд ки мо бояд бахши хусусиро ҳаматарафа дастгирӣ намоем. он заминҳое ки ба соҳибкорон барои бунёди иншоот ва истеҳсолот пешниҳод шудааст сари вақт бо санадҳои зарурӣ қонунгузорӣ таъмин карда шавад. дар маҷлиси ҳафтавор инчунин масъалаи омодагӣ ба кишту кори баҳорӣ махсусан кишти картошка, захираи тухмиҳо ва омодасозии шабакаҳои обрасонӣ масъулини соҳаҳои дахтдор вазифаҳои мушаххас гирифтанд. дар маҷлис таъкид гардид ки санаи 15 декабр аз тарафи ЮНЕСКО яке аз санъатҳои қадимаи халқи тоҷик фалак ба феҳристи ёдгориҳои фарҳангии умумибашарӣ шомил гардид. бояд дар шаҳру деҳоти Панҷакент ҷиҳати ташкилу баргузории барномаҳои консертӣ аз рӯи жанри фалак масъулин чораҳои мушаххас андешанд. дар хотимаи маҷлиси ҳафтавори назоратӣ раиси шаҳр абдухолиқ холиқзода иштирокчони маҷлис ва сокинони шаҳру деҳоти Панҷакентро бо фарорасии соли нави милодӣ 2022 самимона табрику муборакбод намуд ва аз масъулин дархост намуд ки бояд чорабиниҳои идона ба муносибати соли нави милодӣ 2022 дар сатҳи баланди ташкилӣ ва фарҳангӣ гузаронида шавад. идомаи барномаи иттилоотии пайғом махсус барои шахсони имкониятшон маҳдуд дар тарабхонаи меҳру муҳаббат чароғаки соли навӣ ташкил карда шуд. идомаи ин мавзӯъ дар гузориши дигари барнома. соли нав бо меҳру муҳаббат амали хайр дар тамоми давру замонҳо сутуданист, бахусус барои бепарасторон ва инсонҳои имконияташон маҳдуд. иду айёми гуногун фурсати муносиб барои шод кардани дили чунин афрод мебошад. ниҳоду ташкилоти гуногун дар иду айёми мухталиф аз шахсони ниёзманд ва хонаҳои пиронсолон, маъюбон ва ятимон боздид намуда кӯмакҳои хайриявӣ низ мерасонанд. аз ҷумла санаи 26 декабри соли равон дар тарабхонаи меҳру муҳаббат барои шод намудани хотири шахсони имконияти маҳдуд дошта чорабинии соли навӣ ташкил карда шуд.
ҳамоиш бо ташаббуси муассисаи давлатии мактаби эҳё, рушди атласу адрасбофии дӯстӣ ва дигар ҳунарҳои халқӣ ташкил карда шуда маҳсули дасти шахсони имконияти маҳдуддоштаро ба тамошо гузоштанд. дар чорабинӣ муовини раиси шаҳри Панҷакент Хусрав Дӯстпойзода иштирок намуда ҳозиринро бо фарорасии соли нави мелодӣ аз номи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент табрик намуд. Сарабад мехостам ҳамаи шуморо аз номи мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти шаҳри Панҷакент, аз номи раис шаҳр Олизода Абдухолиқ Навбар бо фарорасии соли нави мелодӣ 2022 табрику таҳният гуфта ба шумо саломатӣ, бурдборӣ, хотири ҷамъ ва амалишавии тамоми орзуҳоие ки шуморо орзу кунам. баъдан мехостам ба баргузаронандагони ин маҳфил барои иқдоми некашон миннатдории мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатӣ ва ҳамаи шуморо расонам. муваффақ бошед, комёб бошед, солатон муборак. қисми дигари чорабинӣ бо иштироки ҳунармандони театрстудии Хандин Камон ҷолибу хотирмон буд. дар фарҷом ба иштирокчиён халтачаҳои соли навӣ низ тӯҳфа гардид. маврид ба ёдоварист ки дар ташкили чароғаки соли навӣ саҳми шахсони саховатпеша бузург аст. ман Муъминзода Аҳдия имрӯз тасмим гирифтем ки бо як гурӯҳ духтарон ҳамкоро баромадомади соли нав як гурӯҳ маъюбонро ба як пиёла чой даъват намоем. миннатдори худамро ба ҳокимияти шаҳри Панҷакент ва тарафхонаи меҳру муҳаббат мерасонам. мо ҳеҷ вақт маъюбонро аз хотир намебарорем. барномаро идома медиҳем. гурӯҳи тарғиботии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент вобаста ба тарғибу ташвиқи паёми пешвои муаззами миллат таҳти роҳбарии мудири шӯъбаи рушди иҷтимоӣ ва робита бо ҷомеаи дастгоҳи раиси шаҳр Дӯстода Афзалшо бо сокинони деҳаи роҷи ҷамоати деҳоти Амондара мулоқот доир намуданд. бо мақсади омӯзиш ва мавриди тарғибу амал қарор додани нишондодҳои паёми асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси Олии ҷумҳурии Тоҷикистон ки санаи 21 декабри соли 2021 ироа гардид, гурӯҳи тарғиботии мақомоти иҷроияи маҳаллӣ ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент таҳти роҳбарии мудири шӯъбаи рушди иҷтимоӣ ва робита бо ҷомеаи дастгоҳи раиси шаҳр Афзалшо Дӯстода бо сокинони деҳаи роҷи ҷамоати деҳоти Амондара мулоқот доир намуд. мулоқотро ҷонишини мудири шӯъбаи маориф Алишер Мутрибов ҳусни оғоз бахшид ва мақсаду мароми ташкили гурӯҳҳои тарғиботиро ҷиҳати тарғибу ташвиқи паёми пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон шарҳу изоҳ дод. дар назди иштирокчони ин мулоқот мудири шӯъбаи рушди иҷтимоӣ ва робита бо ҷомеаи дастгоҳи раиси шаҳри Панҷакент Афзалшо Дӯстода ба сухан баромада нуктаҳои асосии паёми асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро ба Маҷлиси Олии мамлакат ҳаматарафа шарҳу изоҳ дод ва бори дигар таъкид сохт ки воқеан паёми навбатии сарвари давлати тоҷикон на танҳо барои соли 2022 барои 5-солаи дар пеш истода ва истиқболи сазовори 35-мин солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бо эълон гардидани иқдоми наҷибонаи 5-солаи рушди саноат нигаронда шудааст ва ман гумон мекунам ки сокинони шаҳру деҳоти Панҷакент хоса ҷамоати деҳоти Амондара ва деҳаи роҷ дар омӯзиш ва татбиқи ин паёми роҳнамусоз саҳми арзандаи хешро мегузоранд. аъзои гурӯҳи тарғиботӣ собиқадорони маориф хоҷа Муҳаммади Муҳаммадзод, Муродалӣ Саид Мазорӣ
рӯзноманигор Шоҳин Облоқулзода ва дигар аъзои гурӯҳ пиромони паёми асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон андешаву мулоҳизоти хешро арзёбӣ карданд. дар хотимаи ин мулоқот бори дигар таъкид гардид ки бояд мардуми Панҷакенти Бостон барои ба амал татбиқ намудани паёми пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ки мақсади асосии он боз ҳам баландбардоштани сатҳи зиндагии мардум ва рушди тамоми соҳаҳои иқтисоди миллӣ мебошад, ҳаматарафа мусоидат намоянд. роҳбарият ва омӯзгорони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 15 вобаста ба пешниҳодҳои паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба омӯзиши забонҳои хориҷӣ аз ҷумла забони англисӣ таваҷҷӯҳи хоса зоҳир менамоянд. дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 15 шаҳри Панҷакент бо иқдоми роҳбари синфи 4 Б Муқаддам Ҷалилова ва омӯзгорони забони англисӣ Дилоро Шоҳмуродова ва Мушаррафа Нурублоева дарси кушоди берун аз синфӣ бо номи «Хушомади зимистон» баргузор намуданд. дар ин дарси кушод таъкид гардид ки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар паёми навбатиашон ки санаи 21 декабри соли равон ироа гардид омӯзиши забонҳои хориҷӣ махсусан забонҳои русӣ ва англисиро муҳим шумориданд. хонандагон аз рӯи барномаи таҳияшуда ба забони англисӣ шеъру таронаҳо қироат намуда саҳначаҳои пурмазмун ва фарҳангиро низ намоиш доданд. дар интиҳо ҷонишини директори муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 15 Алиев ва роҳбари синфи 4 Б Муқаддама Ҷалилова оид ба баргузории ин ҷамъомад ибрози андеша карданд. иштироки падару модарон дар дарси кушод дар самти бештар таваҷҷӯҳ зоҳир намудани онҳо ба омӯзиши забонҳои хориҷӣ аз ҷумла забони англисӣ мусоидат хоҳад кард. маврид ба зикр аст ки иштирокчии Бобои Барфӣ хотири хонандагонро шоду масрур гардонид. дарси кушод дар синфи 4 Б муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 15 бо лаҳзаҳои хотирмони идонаи тарабангез ва таҷлили соли нави милодӣ ба хотима расид ки ин чорабинӣ дар хотираи хонандагон ва волидони онҳо фаромӯшнопазир хоҳад буд. санаи 25 декабри соли равон театр студияи Хандин Камон бо барномаи соли навӣ ба шаҳри Панҷакенти Бостонӣ ташриф овард. барнома чӣ гуна гузашт? мусоҳибаи мо посух мегӯяд. таваҷҷӯҳ намоед. тамошобинони азизу арҷманди симои Панҷакенти Бостон, рости мо имрӯз дар меҳмон гардидем ба шаҳри Панҷакенти Бостон ва албатта хушнудам аз он ки мухлисони зиёде дар толори имрӯз барномаи моро тамошо карданд ва албатта гуфтани ҷоиз аст ки соли 2021 бо ҳама омаду ноомадаш аллакай рафта истодааст. мо дар арафаи соли нави милодӣ соли 2022 истодем. мехостам аз ин фурсати хулла истифода бурда тамоми кормандони телевизион симои Панҷакент ва албатта он нафароне ки муштарии ҳамин телевизион ҳастанд, нафарони тамошобини ин телевизионро бо соли нав табрик ва муборакбод намоем. барояшон тани сиҳат, умри дароз орзу дорам. ҳар боре ки мо ба Панҷакент меоем ба назди мухлисони ҳаҷву ханда, бовар кунед ман барои худам як дунё илҳом мегирам, чунки чунин як мухлиси мисол закӣ ва нуқтадону нуқтасанҷ ва мухлисе ки бовар кунед эҳтиёҷ надорад, яъне ки вай мухлис ҳамин толор ба меояд як ақаллан 1.5 соат аз масъалаҳои рӯзмарраи худаш масалан дур мегардад. ин як сарбаландии мо санъаткорон аст. бинобар ҳамин ба ҳама соли нави милоди 2023 як бори дигар табрик мегӯям. чӣ тавре ки мегӯям соли навро чӣ гуна пешвоз гирифтӣ ҳамин хел хоҳад гузашт. аз ин хотир ханда кунед азизон, дар лабони шумо ҳамеша ханда бошад. ҳамеша дар толорҳои консертӣ дида ба дидаи якдигар бирасем. шӯрои собиқадарону ҷангу меҳнати шаҳри Панҷакент бинобар вафоти собиқадори соҳаи нақлиёт Дӯст Алиев Нуралӣ ба аҳли хонавода, фарзандону пайвандони шодравон ҳамдардиву тасаллият баён менамоянд.
бинандагони гиромӣ, дар хотимаи барномаи иттилоотии пайғом ба таваҷҷӯҳи шумо муроҷиатномаи Маркази назорати давлатии санитарияи эпидемиологии шаҳри Панҷакент манзур мегардад. муроҷиатномаи Маркази назорати давлатии санитарияи эпидемиологии шаҳри Панҷакент ба кулли шаҳрвандони шаҳру деҳоти Панҷакент. шаҳрвандони муҳтарам, ҳамаи шуморо бо фарорасии соли нави мелодӣ табрику муборакбод менамоем ва ба шумо тансиятиву хонаводӣ таманно дорем. ҳамзамон ба маълумоти шумо расониданием ки бо фарорасидани ид талаботи аҳолӣ ба истеъмоли нӯшокиҳои ташнашикан ва маҳсулотҳои ғизоии гуногун афзун мегардад. мутаассифона дар баъзе нуқтаҳои хизматрасонӣ, мағозаҳо ва дигар ҷойҳо маҳсулотҳои бесифат бе маълумотнома, яъне тамға коғаз, бе нишондоди муҳлати истеъмолӣ ва дар ҷойҳои ғайри муқаррарӣ ба фурӯш гузошта мешавад ки боиси сар задани бемориҳои сироятӣ ва заҳролудшавии аҳолӣ гардида метавонад. бо мақсади пешгирӣ намудан ва роҳ надодани ҳодисаҳои заҳролудшавӣ ва дигар бемориҳои вобаста ба ғизо аз ҳамаи шаҳрвандони шаҳру деҳоти Панҷакент эҳтиромона хоҳиш менамоем ки маҳсулотҳои ғизоиро алалхусус маҳсулотҳои қаннодии кремдор, ҳасибҳои гуногун, нӯшокиҳо, консерваҳои худсохти хонагӣ ва дигар маҳсулотҳое ки бе сертификати сифат, тамға коғаз ва дар кӯчаву дигар ҷойҳои ғайримуқаррарӣ ба фурӯш гузошта шуданд, харидорӣ ва истеъмол нанамоянд. фурӯши хӯришҳои консервакардашудаи худсохти хонагӣ, ҳасибҳо, тортҳо, маҳсулотҳои кремдор ва ғайра дар ҷойҳои муташаккил, ҷойҳои баргузории маъракаҳои ҷашнӣ бе иҷозати расмии Маркази назорати давлатии санитарияи эпидемиологии шаҳри Панҷакент қатъиян манъ аст. Маркази назорати давлатии санитарияи эпидемиологии шаҳри Панҷакент. бинандагони азиз, дар ҳаминҷо барномаи иттилоотии пайғом ба поён мерасад. То барномаҳои навбатии тансияту сарбаланд бошед. хайр.